рӯзу рӯзгоратон ба хайр бошад бинандагони арҷманд. нашри навбатии барномаи иттилоотии ҳафтаи варзишро бо муҳимтарин хабарҳои ҳафтаи варзишии кишвар пешкашатон мегардонем. дар студия бо шумо Фаридун Сафарзода. оғоз мекунем. федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии кишвар аз соли 2021 натиҷагирӣ кард. муштзанони вилояти суғд машқҳои дастаҷамъонаашонро ҷиҳати иштирок дар чемпионати Осиё миёни ҷавонони то 22 сола ба анҷом расониданд. ғолибони мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футболи хурд зери лоиҳаи футбол барои ҳама дар минтақаҳои кишвар муайян шуданд. толори муосиру зебои Данғара 150 гӯштингири наврасро ба ҳам овард. мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти ҷоми раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар шаҳри Хоррух ба интиҳо расид. баргузории тамринҳои пагоҳирӯзӣ василаи хуби ҷалби аҳолӣ ба тарзи ҳаёти солим мегардад. тамошобинони гиромӣ, ҳафтаи варзишии кишварро аз маросими қадрдонии беҳтаринҳои соли 2021 Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии кишвар дар шаҳри Душанбе шурӯъ мекунем. дар ҳамоиши тантанавӣ аз рӯи номинатсияҳои гуногун беҳтаринҳо муайян шуданд. ба фикри шумо дар рӯйхати беҳтаринҳо кадом варзишгарони ин риштаи варзиш шомил шуда бошанд? дар гузориши навбатии барнома ба ин савол посух хоҳед гирифт. ҳафтаи сипаришуда дар толори меҳмонхонаи ҳаят реҷенси шаҳри Душанбе маросими ҷоизасупории Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии кишвар дар соли 2021 баргузор гардид. ҳамоиш бо суханронии роҳбари Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ Даврон Ҷурраев ва намояндаи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳусни ифтитоҳ ёфт. зикр гардид, ки дар давоми 4 соли фаъолият Федератсия ба як қатор дастовардҳои шоён даст ёфтааст, ки албатта ҳамаи инҳо аз сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Раҳмон дар самти варзиш дарак медиҳад. мавсими соли 2021 ин ташкилот дар қаламрави мамлакат 3 мусобиқаи сатҳаш бо нуфузро дар шаҳрҳои Душанбе ва Хуҷанд бо ширкати варзишгарони ин риштаи варзиш аз ҳама минтақаҳои кишвар доир намудааст, ки заминаи кашфи чеҳраҳои нави ин намуди варзиш гардидааст. ҳамчунин дастпарварони федератсияи мазкур дар соли 2021 ба гирифтани як қатор дастовардҳои варзишӣ мушарраф гардида борҳо ливои меҳанро дар арсаи ҷаҳон парафшон карданд. маҳз дар соли 2021 нахустин бор варзишгарони ин федератсия дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Софияи Булғористон ба гирифтани як нишони тилло ва 3 нишони биринҷӣ даст ёфтанд, ки ин дар таърихи 4 солаи федератсия беназир арзёбӣ гардид. ҳамчунин моҳи августи ҳамон сол дастпарварони Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ дар чемпионати Аврупо дар шаҳри Қазони Федератсияи Русия 2 нишони тилло ва 4 нишони биринҷӣ ба даст оварданд. моҳҳои сентябр ва октябри соли гузашта варзишгарони ин ташкилот дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳон дар шаҳри Прагаи ҷумҳурии Чехия ба гирифтани 3 медали тилло, 1 медали нуқра ва 4 медали биринҷӣ ва дар чемпионати Осиёи марказӣ дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ба гирифтани 4 нишони нуқра ва 6 нишони биринҷӣ ноил гардиданд. дар идомаи маросими ҷоизасупории беҳтаринҳои ин ташкилот аз тарафи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба 11 нафар варзишгари федератсия шаҳодатномаи устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон супорида шуд. маротибаи аввал дар таърихи ин риштаи варзиш Отабек Раҷабов ба гирифтани унвони устоди варзиши байналмилалӣ даст ёфт. мавсуф дар радабандии ҷаҳонии ин риштаи варзиш байни наврасон дар ҷойи аввал қарор дорад. беҳрӯз Хуршедзода байни ҷавонон сазовори зинаи дуюм дар радабандии ҷаҳонии муҳорибаҳои омехта маскан гирифтааст. дар идома аз рӯи номинатсияи беҳтарин варзишгар дар 3 синну сол Хуршед Қудратов дониста шуд. дар синну соли 18 то 20 сола Отабек Раҷабов ва аз 18 сола боло Ҷовидон Маҳмудов беҳтарин варзишгарони мавсими гузашта эълон гардиданд. дар номинаи беҳтарин клуб дар соли 2021 ин клуби муҳорибаҳои касбии динамит дониста шуд. размовари шинохтаи кишвар Лоиқ Раҷабов чеҳраи ҷадиди Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии мамлакат эътироф гардид. инчунин ба беҳтарин довар Али Гришин ва беҳтарин мураббӣ Бахтиёр Турсунов ҳам ҷоизаҳо супорида шуданд. илова бояд кард, ки пас аз маросими ҷоизасупорӣ нишасти матбуотӣ ба муносибати ҷамъбасти фаъолияти солонаи ташкилоти ҷамъияти варзиши Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии кишвар бо намояндагони васоити ахбори омма доир гардид. дар чемпионати ҷаҳон, ки дар шаҳри Абудаби баргузор мегардад, дастаи мунтахаби Федератсияи таҷмав иборат аз 18 варзишгар иштирок мекунанд, ки мо боварӣ дорем, ки ҷойҳои намоёнро сазовор мешаванд ва парчами Тоҷикистон боз ҳам баландтар парафшон мешавад.
ҳафтаи сипаришуда давоми 4 рӯз дар ҳама минтақаҳои кишвар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футболи хурд зери лоиҳаи футбол барои ҳама ҷамъ гардид. дар он 16 дастаи аз шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ва шаҳри душанбе, 10 дастаи аз шаҳру ноҳияҳои тобеъ марказ ва шаҳрҳои кӯлобу бохтар бо фарогири 936 нафар кӯдакону наврасони 9 то 11 сола ширкат варзиданд. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бошад 16 даста ҳоло барои ҷому нишонҳои фахрӣ мубориза бурда истоданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар идома. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ зери лоиҳаи футбол барои ҳама ки давоми 4 рӯз дар толори динамои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Душанбе доир гардид, барои кӯдакону наврасон хотирмону ҷолиб паси сар шуд. дар он 16 дастаи кӯдакону наврасони 9 то 11 сола барои ҷом ва нишонаи фахрӣ миёни ҳам мубориза бурданд. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Душанбе бо ташаббуси Лигаи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо Лигаи касбии футзал гузаронида шуд. дастаи Солор ҳанӯз аз нахустин бозиаш ки бо натиҷаи 9-1 тими ҷавононро мувоҷиҳ шикаст карда буд, аз муддаиёни асосӣ барои ба даст овардани нишонҳои тиллои мусобиқа ба ҳисоб мерафт. ҳамин буд ки аз рӯи ҳар ду категорияи синну сол ду дастаи Солор тавонистанд ки ҷому нишонҳои тиллои мусобиқаро ба даст биёранд. дар даври ниҳоии мусобиқа миёни кӯдакону наврасони то 9 сола тими Солор ду дастаи ҷавононро шикаст дод. миёни кӯдакону наврасони то 11 сола дар бозии ниҳоӣ тими Солор бо натиҷаи 4-0 дастаи Спартаро ноком кард. пас аз садо додани ҳуштаки довар, шодии нишоти кӯдакону наврасон ба волидон ки барои дастгирии фарзандонашон дар толор ҳузур доштанд, ҳадду канор надошт. дар маросими пӯшидашавии мусобиқа ба дастаҳои ғолиби ҳарду синну сол аз тарафи масъулин, намояндагони Лигаи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷому нишонҳои ифтихорӣ супорида шуданд. сараввал ба дастаҳои кӯдакону наврасони то 9 сола нишонаи биринҷӣ ба тими Солор 1 ва нишонаи нуқра ба дастаи ҷавонон тақдим карда шуд. футболбозони дастаи ғолиб тими Солор 2 бо ҷому нишонҳои тилло сарфароз гардонида шуданд. من شهزاد من میخوام در آینده فوتبال ما بازی کردیم و جای سوم گرفتیم. من میخوام که در آینده فوتبال بازی بهترین شوم و مثل مسی اینها باشم. миёни кӯдакону наврасони то 11 сола нишонаи биринҷӣ ба тими ҷавонон ва нишонаи нуқра ба дастаи Спарта тақдим карда шуд. дастаи ғолиб тими Солор бо ҷому нишонҳои тилло қадрдонӣ карда шуданд. Билал. Я играл в ФК «Спарта» Душанбе. Мы хотели как лучше, но получилось второе место, это тоже место. Мы всегда получим первое место. мусобиқаи ҷумҳуриявии футболи хурд зери лоиҳаи футбол барои ҳама миёни 192 кӯдаку наврас аз ҳайати дастаҳои мухталифи вилояти суғд дар толори қасри варзиши шаҳри Хуҷанд гузаронида шуд. дар натиҷа миёни кӯдакону наврасони то 9 сола тими шаҳри Хуҷанд ба гирифтани нишони тилло, дастаи ноҳияи ашт нишонҳои нуқра ва дастаҳои Истарабшану Дӯстӣ Бобоҷон Ғафуров ба гирифтани нишонҳои биринҷии мушарраф гардиданд. миёни наврасону кӯдакони то 11 сола дастаи ашт маҳорати хуб нишон дода ҷои аввал, дастаи тоҷи шаҳри Хуҷанд ҷои дуюм ва дастаҳои боғпарвари ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Зафаробод ҷои сеюмро аз худ намуданд. дар толори маҷмаъаи варзиши шаҳри Кӯлоб 120 нафар кӯдаку наврас иборат аз ҳайати дастаҳои гуногун аз ноҳияҳои Восеъ, Муъминобод, Фархор ва шаҳри Кӯлоб дар мусобиқаи ҷумҳуриявии футболи хурд зери лоиҳаи футбол барои ҳама мубориза бурданд. баъд аз анҷоми мусобиқа байни кӯдакони 9 сола дастаи муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Кӯлоб баъди пирӯзӣ бар ҳарифон соҳиби ҷому нишони тиллои мусобиқа гардид. дастаи ҳулбуки ноҳияи Восеъ ва дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор ба гирифтани нишонҳои нуқраю биринҷӣ ноил гардиданд. миёни кӯдакону наврасони то 11 сола бошад мақоми аввалро дастаи муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Кӯлоб соҳиб гашт.
тими андароби шаҳри кӯлоб ва файзканди ноҳияи босе мутаносибан дар зинаҳои дуюм ва сеюм маскан гирифтанд. Дар фарҷоми мусобиқа ғолибон бо ҷоми медалҳо ва беҳтаринҳо бо тӯҳфаҳои инфиродӣ қадрдонӣ гардиданд. аз ҷанбасти мусобиқаи ҷумҳуриявии футболи хурд ҳамакнун ба омодагиҳои ҳайати мунтахаби кишвар оид ба бокс ба шаҳри Хуҷанд меравем. Маротибаи аввал аст ки чунин тамринҳои дастаҷамона миёни муштзанони вилояти Суғд баргузор мегардад. хуб тамошо мекунем. ҳафтаи гузашта бо ибтикори Федератсияи бокси ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд миёни муштзаноне ки дар чемпионати Осиё миёни ҷавонони то 22 сола ки дар ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор мегардад, тамринҳои дастаҷамонаи таълимӣ зери роҳбарии мураббии ин риштаи варзиш Асомиддин Бурҳонов гузаронида шуданд. Тими мунтахаби ҷавонони кишвар оид ба бокс тайёрии хуб барои ширкат дар ин мусобиқа дида истодааст ки дар мавсими равон аввалин мусобиқаи сатҳаш бо нуфуз маҳсуб мешавад. 10 нафар муштзан барои иштирок дар ин мусобиқа омода шуда истодаанд. давоми чанд соли охир маротибаи аввал аст ки дар шаҳри Хуҷанд аз тарафи Федератсияи бокси мамлакат чунин тамринҳои дастаҷамона доир мегардад ки мураббиёну варзишгарон аз он самаранок истифода мебаранд. мақсади баргузории машқҳои дастаҷамии мо барои чемпионати Осиё Ю-22 мебошад. мо мехоҳем ки машқҳои дастаҷамиро бе травма, бе ягон камбудӣ нағз иштирок кунанд бачаҳо дар машқҳои дастаҷамӣ. мехоҳем бирон дар мусобиқаи Осиё ба сари баланд баргарданд, давлати худро муаррифӣ кунанд. раҳмат ба Федератсияи бокси ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамин машқҳои дастаҷамиро барои мо омода кард ва таъмин кард. чӣ қадере ки ҳамин машқҳои дастаҷамона зиёд шавад, варзишгарон бениҳоят малакаю маҳорати варзишгарон чӣ қадар зиёд мешавад. ҳайати муштзанон аз баргузории чунин тамринҳои дастаҷамона изҳори фараҳмандӣ карда боварӣ доранд ки баргузории чунин машқҳо имкон медиҳад то онҳо аз мураббиён ва ҳамдигар усулҳо ва нозукиҳои ин риштаи варзишро талқин кунанд. 5 сол мешавад ки дар ин варзиши муштзанӣ машқу тамринро идома медиҳам. дар шаҳри Хуҷанд машқҳои дастаҷамона бокс ҷои кишвар гузашта истодааст. мо дар чемпионати Азия Ю-22 тайёрӣ дида истодаем. миннатдории худро ба мураббиён ва Федератсияи бокси ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам. муштзанони кишвар дар миёнаи ҳафтаи равон ба ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷиҳати иштирок дар чемпионати Осиё миёни ҷавонони то 22 сола сафар мекунанд. ҳафтаи гузашта дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон бо иштироки 150 нафар варзишгар аз минтақаҳои кишвар мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ оид ба гӯштини тарзи озод баргузор гардид. мақомҳои ифтихориро варзишгарони кадом минтақаи кишвар бештар касб карданд? дар гузориши навбатии барнома аз натиҷаи ин мусобиқа шуморо воқиф месозем. мутаваҷҷеҳ бошед. дар маҷмаъаи варзишӣ бо ҳашамати ноҳияи Данғара аввалин мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ дар мавсими соли 2022 оид ба гӯштини тарзи озод ба хотири гиромидошти устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Азизулло Раҳимов миёни наврасони 11 то 16 сола баргузор гардид. дар мусобиқа беш аз 150 варзишгар аз шаҳрҳои Душанбе, Ваҳдат, Норак, Кӯлоб ва ноҳияи Данғара барои нишонҳои ифтихорӣ сабқат карданд. дар чунин толори зебою бошкӯҳ мусобиқа дар сатҳи хуби омодабошӣ аз рӯи 10 вазн доир гардид. рақобатҳо дар вазнҳои 29 то 57 килограмм басод ҷолибу рангин сурат гирифт. ҳар кадом варзишгар то ҳадди тавон кӯшиш мекард ки рақибашро ноком сохта ба мусобиқаҳои вилоятию ҷумҳуриявӣ роҳхат ба даст орад. варзишгарони муассисаи давлатии мактаби варзиши ноҳияи Данғара ки зери роҳбарии ду мураббии ин риштаи варзиш машқварзӣ мекунанд 60 нафарро дар бар гирифта онҳо мин ҳайси мизбонони мусобиқа хубу арзанда баромад карданд. дар анҷоми мусобиқа беҳтаринҳо муайян ва қадрдонӣ шуда ба мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ки аз ҳамин риштаи варзиш мавсими равон баргузор мегардад роҳхат ба даст оварданд.
дар анҷоми гузориши хеш мо омори иншооти варзишии ноҳияи Данғараро пешкаши шумо мегардонем. дар қаламрави ноҳия 102 иншооти варзишӣ аз ҷумла 3 варзишгоҳ, 105 майдончаи варзишӣ, 29 толори варзишӣ, як маҷмӯаи варзишӣ фаъолият мекунанд ки 30 мураббӣ ба 734 нафар варзишгар риштаҳои гуногуни варзишро тамрин медиҳанд. аз ноҳияи Данғара меравем ба шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба мусобиқаи футболи хурд ки давоми 2 ҳафта ҷараён гирифт. 14 дастаи мухталиф иборат аз идораву муассисаҳои шаҳри Хоруғ барои дарёфти ҷоми раиси вилоят миёни ҳам мубориза бурданд. Пас ҷом насиби кадом даста гардид? Дар гузориши навбати барнома тамошо мекунем. миёни сокинону варзишгарони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ғайр аз намуди волейболу гӯштин, риштаи футбол ҳам хело рушд кардааст. ҳафтаи сипаришуда миёни 14 дастаи ташкилоту идораҳои шаҳри Хоруғ мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти ҷоми раиси вилоят баргузор шуд. ҳамаи бозиҳо дар толори маҷмӯаи варзишии шаҳри Хоруғ ҷараён гирифт. То ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфтан дастаҳо пайроҳаи ноҳамвореро тай карданд, зеро дастаҳои аз лиҳози ҳайат пурқувват дар мусобиқа иштирок доштанд. ба дастаҳои раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва тими донишгоҳи давлатии шаҳри Хоруғ ба номи Моёнчо Назаршоев муяссар шуд ки ба даври ниҳоӣ пас аз мағлуб намудани ҳарифонашон роҳ ёбанд. бозии ниҳоӣ миёни ин ду даста ҷолибу дидани сурат гирифт, зеро мухлисон дар ин дидор шоҳиди 9 гол гардиданд. танҳо ба бозингарони донишгоҳи давлатии шаҳри Хоруғ даст ёфт ки дар лаҳзаҳои охири бозӣ бо ҳисоби 5-4 зафар ёбанд. дар маросими пӯшидашавии мусобиқа сардори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят Сурат Чоршанбиев ғолибонро шодбош намуда ба дастаҳои ғолиб ҷому нишонҳои мусобиқаро супорид. ибтидо медалҳои биринҷӣ ба бозингарони тими мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ тақдим карда шуд. дастаи раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят бо нишонаи нуқра ва тими ғолиб дастаи донишгоҳи давлатии шаҳри Хоруғ ба номи Моёнчо Назаршоев нишонҳои тилло ва ҷоми мусобиқа супорида шуд. бозии шоҳмод яке аз бозиҳои маҳбубтарини мардум дар таътили зимистона маҳсуб мешавад. тамоми солҳои охир дар манотиқи кишвар таваҷҷӯҳи насли наврас ба ин риштаи варзиш зиёд гардида истодааст. ҳафтаи сипаришуда дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 ба номи Меҳтаршоҳ Шоҳниёзови шаҳри Хоруғ аз намуди варзиши зеҳнӣ мусобиқаи шоҳмод баргузор гардид. мусобиқа бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ роҳандозӣ гардид ки дар он 88 шоҳмодбоз аз 11 муассисаҳои таълимӣ ширкат варзиданд. ҳадаф аз баргузории чунин мусобиқа ин ҷалби наврасону ҷавонон ба самти ин намуди варзиш ва рушду равнақи шоҳмод миёни онҳо арзёбӣ гардид. шоҳмодбозон ҳам дар ҷараёни мусобиқа бештар фикронӣ ақлонӣ мекарданд ки ин барои инкишофи майнаи сари онҳо ва фикронии амиқи онҳо доир ба ин ё он масъала заминаи хуб шуда метавонад. дар анҷом беҳтарин шоҳмодбозон қадрдонӣ шуда ба мусобиқаҳои вилоятӣ роҳхат ба даст оварданд. тамошобинони гиромӣ, рӯзи шанбе дар кишвар ҳамчун рӯзи варзиш ва солимгардонӣ дониста мешавад ки ҳамвора миёни сокинону варзишгарони минтақаи кишвар тамринҳои оммавии пагоҳи рӯзӣ баргузор мегардад. дар охири ҳафта рӯзи шанбе 15 январ дар ҳудуди мамлакат 119 машқи дастаҷамонаи пагоҳи рӯзӣ бо фарогирии 8508 нафар ки аз ин шумора 2376 нафарашро бонувон ташкил медоданд гузаронида шуд. боиси фараҳмандист ки дар ҳама гӯшаву канори кишвари азизамон Тоҷикистон шумораи зиёди боғҳои фарҳангиву фароғатӣ то ҷашни 30-солагии истиқлоли кишвар сохта мавриди баҳрабардорӣ дода шуданд ки имрӯзҳо макони сайру гашти аҳолии кишвар гардидааст. дар дохили ҳар як боғҳои фарҳангиву фароғатӣ таҷҳизотҳои муосири варзишӣ насб гардидааст ки ҳамарӯза сокинон аз онҳо самаранок истифода бурда ба намудҳои гуногуни варзиш андармон мешаванд. бахусус рӯзҳои шанбе дар кишвар ҳамчун рӯзи варзиш ва солимгардонӣ дониста шудааст ки ҳама сокинону варзишгарон аз хурду бузург ба тамринҳои оммавии пагоҳи рӯзӣ дар боғу гулгаштҳо машғул мешаванд. чунин тамринҳои пагоҳи рӯзӣ ҳар ҳафта дар ҳама минтақаҳои кишвар зери шиёри зебоӣ, тавоноӣ ва доноӣ аз варзиш аст гузаронида мешавад. албатта дар тозаву озода нигоҳ доштани боғи номбурда саҳми масъулин низ зиёд аст. онҳо саҳарӣ барвақт аллакай ба сардии ҳаво нигоҳ накарда кори хешро иҷро мекунанд. боиси ёдоварист ки саҳаргоҳон ба машқҳои пагоҳи рӯзӣ шуғул варзидан метавонад боиси фаъолияти босамар дар давоми рӯз гардад. мураббӣ ин гуфтаҳоро ба инобат гирифта ба сокинон машқҳои сабуки гуногунро талқин мекунад.
намудҳои варзише ки онҳо иҷро мекунанд навъҳои варзиши сабук буда бо воситаи ин намуди варзиш шахс метавонад ки саломатиашро якхел нигоҳ дошта ба ҳар гуна бемориҳо гирифтор нагардад. тарзи ҳаёти солим яке аз дастовардҳои беназири инсоният ба ҳисоб рафта, барои шарафёб гардидан ба дарозумриву ҳаёти босаодат риояи меъёрҳои он ҳатмӣ ба шумор меравад. иштироки шумораи зиёди бонумоне ки дар корхонаҳо кор мекунанд ва бештари вақти хешро дар сари компютер ва дигар корҳо мегузаронанд, тамринҳои пагуҳирӯзӣ заминаи хубӣ ба тарзи ҳаёти солим роҳ овардани онҳо мегардад. умед аст ки сокинон бо дарки масъулият нисбат ба солимӣ ва саломатии хеш дар оянда низ ба таври васеъ дар тамринҳои оммавии пагуҳирӯзӣ ширкат меварзанд. сокинони шаҳрвандоне ки мисол бугӯ мо мебинанд ки ҳар сар машқҳои пагуҳирӯзӣ мекунем ва он шавқу ҳавас пайдо шудагӣ омада мисол аз тарафи чап ё рости мо истода бо мо машқҳои пагуҳирӯзиро иҷро мекунанд. бисёри онҳо хоҳиш доранд ки мо ҳар вақте ки мо ба боғҳои фароғатӣ ё ки ба кӯли ҷавонон барои машқ кардан меоем ба мо ҳамроҳ шуда бо мо машқҳои варзиширо иҷро мекунанд. ин беҳад ба гарави саломатии инсон фоидаи хуб дорад. барои он ки мисол дар ин замони ҳозирае ки бемории коронавирус омадагӣ барои ҳамин ҳар як инсон бояд барои саломатии худро барқарор кардан иммунитета баланд кардан бояд ба варзиш машғул шавад. ҳамакнун расидем ба бахши хабаррезаи барнома ки шуморо бо иттилои кӯтоҳ ва аксу маълумот воқиф месозад. мо дар ин бахши барнома аз чорабиниҳои ҳама минтақаҳои кишвар мегӯем. пас пайгири ин бахши барнома бошед. сенздаҳуми январ дар ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи спитамени вилояти суд комплекси варзишӣ бо ҳузури раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода мавриди истифода дода шуд. иншоати мазкур аз як бинои дуошона толори варзишӣ барои машқу тамрини ҷавонон, ҳамчунин ҳафзи шиноварӣ, майдончаи варзиши футбол, баскетбол, волейбол ва теннис иборат мебошад. иншоати варзишӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Акмал Юлдошев сохта шудааст. ҳоло дар ҳудуди ноҳияи спитамен як варзишгоҳ, 94 майдончаи варзишӣ, 36 толори варзишӣ, 3 ҳафзи шиноварӣ ва як иншооти махсуси варзишӣ фаъолият мекунанд. ҳафтаи гузашта дар шаҳри Хуҷанд маросими супоридани имтиҳон барои камарбандҳои рангаи Федератсияи каратедо ҷундокан баргузор гардид. 60 нафар варзишгар барои супоридани имтиҳон аз ин риштаи варзиш ҷалб гардиданд. варзишгароне ки аз имтиҳон гузаштанд ба гирифтани камарбандҳои рангаш ҷигарӣ, кабуд ва сиёҳ мушарраф гардиданд ки минбаъд онҳо метавонанд мин ҳайси ёрдамчии мураббӣ ва мураббӣ шуда фаъолият намоянд. 14 январ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин мусобиқаи ноҳиявӣ оид ба волейбол бо усули деҳа ба деҳа оғоз гардид. дар мусобиқа дастаҳо аз ҳама шаҳраку ҷамоати деҳоти ноҳия ширкат варзида истоданд. дар рӯзи аввали мусобиқа дастаи деҳаи Себдара бо ҳисоби 3-0 тими деҳаи Кӯҳдоманро шикаст дод. дар ҷамоати деҳоти Шодобияи ноҳияи Ашти вилояти Суғд мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ оид ба футбол миёни ҷавонон гузаронида шуд. дар мусобиқа 32 даста барои ҷому нишонҳои фахрӣ миёни ҳамдигар мубориза бурданд. дар натиҷа дастаи Қалъаи ҷамоати деҳоти Понғоз ва дастаи Гулистони ҷамоати Ориёно ба гирифтани нишонҳои биринҷӣ, дастаи Гулчани ҷамоати деҳоти Шодоба ба гирифтани нишонҳои нуқра ва дастаи Пахтакори ҷамоати деҳоти Ориёно ҷому нишонҳои тиллои мусобиқаро ба даст оварданд. ҳафтаи гузашта 14 январ дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон миёни ташкилоту муассисаҳои ноҳия мусобиқаи футболи хурд шурӯъ шуд. 100 нафар аз дастаҳои мухталиф барои ҷому нишонаи тиллои мусобиқа миёни ҳамдигар мубориза бурда истоданд. ҳафтаи сипаришуда рӯзи 13 январ мусобиқаи шаҳрӣ оид ба футбол барои дарёфти ҷоизаи Бойчечак 2022 дар шаҳри Хуҷанд оғоз гардид. дар мусобиқа 12 дастаи хонандагони муассисаҳои таълими шаҳр иштирок карда истоданд. бозиҳо дар майдони футболи муассисаи давлатӣ мактаби варзиши рақами 1 шаҳр доир гардиданд. давоми 4 рӯз ҳафтаи гузашта дар толори варзишӣ ба номи генерал-майёр Рустам Амакиеви Шаҳри Бӯстон мусобиқаи шаҳрӣ оид ба футзал миёни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ гузаронида шуд. дар мусобиқа 7 дастаи футзал аз муассисаҳои таълимии шаҳр иштирок ва байни ҳамдигар рақобат намуданд. дар натиҷа ҷои якум насиби дастаи гимназияи рақами 1, ҷои дуюм насиби дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 10 ва ҷои сеюм насиби дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 3 гардида дар анҷоми мусобиқа ғолибон бо ҷом, медал ва сипосномаҳо қадрдонӣ карда шуданд.
دوستان گرامی، در همین جا به نشر نوبتی برنامه هفته ورزش نقطه میگذاریم. اگر از رویدادهای مهم هفته ورزشی کشور واقف شدن خواهید، پس هر هفته همین روز و همین ساعت پیگیری برنامه ما باشید. خیر.